ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз, шумо блоки тоҷиконро тамошо карда истодаед ва мо видеоҳои шавқовар ва муфидро эҷод хоҳем кард. ҳамаи мо баҳорро дӯст медорем. Ҳангоме ки табиат боз мешавад, вақте ки дӯстони кӯҳна бармегарданд ва умедвор мешавем ки ҳосили хуб дар тирамоҳ мешавад. ҳама хоҳишҳои хуб дар иди наврӯз аст. Ин идро 21 март ҷашн мегиранд ва онро ранги соли нав муборакбод мекунанд. биёед таърихи ин идро бинем, аз куҷо он пайдо шудааст, барои чӣ ин идро ҷашн мегиранд ва якчанд фактҳо дар бораи ин ид маълумот медиҳем. наврӯз аз калимаи форсӣ гирифта шуда маънояш рӯзи нав мебошад. Ин ид инникос мекунад навсозии одам ва табиатро. ин идро бо тақвими астрономии офтобӣ дар шарқи наздик, Осиёи миёна ва Кавказ чун соли нав ҷашн мегиранд. таърихи иди наврӯз бо решаҳои худ хело ҳам дур меравад дар давраҳои хаттии таърихи инсоният. иди наврӯз мақоми расмӣ гирифта буд дар давраи шоҳаншоҳи ҳахоманишиҳо, ҳамчун иди динии Зардушт. агар ба таърих нигоҳ кунем, пеш аз омадани арабҳо ва паҳн шудани дини ислом, дар Осиёи марказӣ роҳбарӣ мекард империяи Форс ва дини онҳо дини зардуштӣ буд. дар ҳамон давра наврӯзро ҳамчун иди аз навбарқароршавии табиат ҷашн мегирифтанд. ҷашнгирии ин ид то давраҳои мо ҳам расидааст. Масалан, дар гирди оташ чах задан ё ки аз болои оташ ҷаҳидан барои пок шудан аз гуноҳҳои гузашта, дар шаби иди наврӯз пешгӯё кардан ва ғайраҳо аҷиб нест, ки ин ҳамаш аз дини алопарасто, яъне дини Зардушт мондааст. иди наврӯзро шумо чӣ тавр ба назар мегиред? Чӣ гуна хулоса мекунед дар бораи иди наврӯз? Шумо метавонед дар комментария фикри худро баён кунед. агар маълумоти мо барои шумо писанд омад, лайкро паш кунед, ба канали мо ҳатман обуна шавед ва ба зангула зер кунед, то ки аз видеоҳои нави мо бехабар намонед. бо ҳамин навори мо ба охир мерасад. мо кӯшиш мекунем видеоҳои муфидро пешкаш кунем. Сар баланду хона обод бошед.